дар донишгоҳи давлатии тиҷоратии тоҷикистон бахшида ба рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон конференсияи илмии амалӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ иброз гардид ки конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун ифодагари манфиатҳои олии миллат ва давлат, низоми устувории давлатдорӣ, ҳимояи истиқлоли сиёсиву иқтисодӣ, тамомияти арзӣ, волояти қонун ва фаъолияти бо низоми мақомоти ҳокимияти давлатӣ ба шумор рафта, қабули ин санади сарнависсоз имкон дод ки дар тоҷикистон тадриҷан сулҳу субот барқарор шуда, ҳаёти ҷомеа ба маҷрои зарурӣ равона шавад, қонунияту тартибот ҳукмрон гардад ва дар ин замина соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт ва фарҳангу маънавиёт рушд ёбанд. амалӣ шудани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд пеш аз ҳама ба он асос меёбад ки он дар конститутсия, қонунҳо ва дигар санадҳои меъёри ҳуқуқӣ инъикос ёфтанд ва иҷрои онҳо кафолат дода мешавад. арзишҳои олӣ ки дар конститутсия ва сифати рукнҳои бунёдии давлати соҳибистиқлоли тоҷикистон эътироф шудаанд, меҳвари фаъолияти давлат ва мақомоти онро ташкил менамоянд. донистани конститутсия ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ зиракии сиёсии ҳар як шахсро тақвият мебахшад. ба андешаи баромадкунандагони чорабинӣ бо гузашти солҳо наслҳои нав дарак менамоянд ки конститутсия воқеан бахтномаи миллати мо ба шумор рафта, дар амал татбиқ намудани талаботи конститутсия ҷомеаро боз ҳам хушбахт ва давлатро пешрафта мегардонад.